мекунӣ ре, мегӯи раҳра худаш соз када, парида парида. Кӣ боша ибо? Салом алейкум. Салом алейкум. Назир ака. Нозири роҳ, капитани милитсия Зайналобиддинов. Саломат бошед. Ҳуҷҷатотонро пешниҳод кунед. Акаҷон, ман гуноҳи худма фаҳмидум. Фаҳмиди охи? 50 сомонӣ, 50 сомонӣ. Шумо ҳам зиндагӣ доред. Намешавад 50 сомонӣ. Ҳуҷҷати ронандагӣ. Шумо ҳам зиндагӣ доред. Майли хай, 100 сомонӣ. 100 сомон ҳам намешавад, ка, намешавад. Намешавад? Ҳо, намешавад. Майли хай, 150 сомонӣ. 150 сомонӣ ҳам намешавад. Барои чӣ намешавад? Барои ки дар иҷаи ма камера задагиай. Ассалому алейкум. Биён, ака. Раҳмат. О, ака, биё. Салому алейкум. Биё, биё. Гамниз. Аммо отута я файр. Ҳозир, ҳозир, ҳозир як дақиқа, ака. Ҳозир. Майли, майли. Намегӯй ман. Суку. И ассалому алейкум. Ва алейкум, ва алейкум. Сози худ, саломат. Шукрона худо худ. Хом буди, ғам додум. Ғам доди, о, ака, ғам чай, ҳамат ғам метен шумо ҳамсоё. Як кинои зур шесам, ҳамро тамошо кардесам. Баъд аз он кинои зур ки тамошо мекунӣ? Я будум, не хай, ма кор дорум. Гапза, тез-тез гапза. Ҳамсоя. Амбур дар кура, амбур. Я хизмат, я амбур те. Чӣ дар кура? Амбур, амбур. Амбур? Э, безор карден. Ятад миёи атёрка, ятад миёи амбур, ятад қарабоӣ, ятад о. Чӣ гапаи? Амбуру атёрка. Иҷа хонаи ма шумо Султони Кабиру Ҷалҷамай? Надорам амбуру атёрка. Ҳамсояе ҳам бояд дошта бошад одам дар рӯзғору шакчиёзӣ. Бирем бихарем хитон. Безор карден, э? Не ки хай, бахшиш, ака. Ма аками дари ҳамсоягарида бихезм Султони Кабир ё Ҷалҷам бирам. Ака, ҳамсоя гуфтум, биём бигирам айты. Охи не, бирам не, ман ҳозир меом метам та. Ҳол бо дар куҷою? Ман меом метам та. Амбур не ки охи дар кора ку дар зиндагӣ ҳами чиз охи. Рост мег, ман мехарам. Бихарен охи. Мехарам. Саъдӣ? О, Саъдӣ? Э, Саъдӣ! Э, Саъдӣ! Лабай, лабай, дадам. Бахшиш. Биё бачам, амбура биков, биё бите қатият кино сарши. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Ҳозир меома метам та. Майли. Ё. Саъдиҷон! Ёфтумуш, неёям мешавам. Раҳмат, э, ҳамсоя, раҳмат. Ёфти, ака? Ҳо, ёфтум, ёфтум. Ҳами атуркашон баром. Хоб, хоб, тез биёр. Сана? Тоҷик филмои хона диди, чӣ хел кинои зурай? О, кинои зур метавон. Гаштай турки тамошо карда, диски турки бихари хел. Ин нера тамошо кунӣ, нигоҳ ки чӣ хел. Актёрора би, ҳама зур профессионал фасон бозӣ мекунанд, ҳама наз. Отан? Э, отан? Я мардак омдай файро дорта. Кияю мардак? Намедонам, мего отус файро ку? Ту чӣ кор кезӣ дар ҳамуҷа? Намедаи пишти хонада бозӣ кунӣ, набинанд та. Я мардак омада. Бигира. Бо кияй? Ассалому алейкум, ҳамсоя, мағзи сози, салом алейкум. Ва алейкум. Як мосум қарз наметиҳад? Бароям орд, роғанам майдаву чайда гуфтум, як хонада бигирам, гуфтум, як мосум қарз битиҳ, ҳамсоя. Ту безор кардӣ, бовар мекунӣ? Ҳар ҳафта меои қарзи, қарзи, қарзи. Ҳоли ваёша додӣ? Ай қарз гирифтана дар танат гӯш намонда, эраби? Скелети 700 сола? Чӣ гап ба дигар қарзи қарз те? Насиб боша, ваёшам мебиёрам. Кай меёрӣ метӣ? Мегӯй ман банкам. То ҳамин ойликор ягон сум медодӣ, ки саросимаи батам. Худам одами бекор ҳила зиндагӣ ма бурдесам, қарзи, қарзи. Ҳам кошелёки мара ту холӣ кардагӣ. Қарз бити. Ай ба намедонӣ ам марда капако. Нигоҳ накун, тарчишм накун. Ман кошелёк ай ту. Э бача, бихай ҷон, безор кардӣ. Телефон бозӣ карда метавонӣ, ақлет мегира ҳама чира. Дигар тида пул мул нест, фаҳмидӣ мара? Савз фаҳмидӣ? Айс пас касе мара пурсид, ман дар хона нестам. Отам дар хона нест. Фаҳмидӣ? Нестӣ. Нест, ҳо, нест. Отам дар хона нест. Ҳо. Отам дар хона нест. Тавба кардӣ? Безор кардӣ? Ах, намефаҳм чӣ хеле гудакай асабон дар разиде. Намедонам ки киноро тамошо кунӣ баъзу. Охай, вай гудак чӣ гуноҳ дора, мардак, тисни гудак дод мезанӣ? Чӣ хеле гуноҳ надора, додзани траби? Ай. О, чӣ гуноҳ дора? Рафто ки ягон бало куна хича ҳамхе. Мефаҳмониш, намефаҳмон охи. Намефаҳмам. Барвақттар фаҳмондан дар кор ҳаму гудака. Барвақттар фаҳмондан дар кор. Дар хона те охи, бифаҳмониш ко каде охи? Хай, гапи мара не, гапи ту ҳам хеле кадай. Гудаки бечора ягиҷо медона? Бисёр ғирғир накард? Ғирғир накард. Дод назан сини гудак. Сини гудак дод. Гудак гуноҳ рафта ки ягон бало кунам. Ҳеч намекунам. Мегум асабом дар расид. Намефаҳми асабом дар расид. Э мардак ҳами ту ҳами пул ҳар дуд яген. То дар асабото нарасан хушрӯ кор намекунӣ. Саъдӣ? Э Саъдӣ! Саъдӣ? Ҳа! Шанкар? Ман ним соат чи тура файрод кардистам, ту кари намешунавӣ? Овозотонро нафаҳмидам ман. Чӣ хеле овозои маро нафаҳмидаӣ? Ман ним соат чи файрод кардистам, кари намешунавӣ? Отаҷон, охир шумо дар хона нестем ку. Салом алейкум. Нозир Ироқ, капитани милитсия. Э, во, бовар ки қандо та бизан. Аҳсан, аҳсан. Ма ай худат 100% розӣ. Ма дар 25 соли корим якум бор мебинем ки занак дулан ҳай мекуна. Офарин. Дар тамоми ҷоли ма гам мезанам. Худованд баъдофои дигара ку танка ҳай кунӣ, самолёт ракета ҳай кунӣ. Чӣ дори иҷа? Кимир? Рой сафед. Раҳмат, раҳмат. Рой сафед. Саломат бош, Рой командир. Сафед. Раҳмат, раҳмат. Э, тавба, тавба. Ман оилама мегӯм ки гову гусалара ба даруни оғила ҳай ка ҳай карда наметунам. Занакаби дулан ҳай кардисе. Боварам неям. Қандо та бизане ки. Итари занак ҳама чира ҳай мекуна. Ҳеч 99 ҳай ку. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Сардор Назин. Созин. Коротон хубай? Мешатин. Мегум мана шинохтед? Не, нашинохтам. Ман бачаи акаи Азиз мешам. Бачаи ки? Бачаи акаи Азиз. А, бачаи Азиз. О, Саломат бошӣ, хуш омадӣ. Роҳи сафед. Раҳмат, раҳмат. Бачаи Азиз. Эй, эй, бача. Ҷа биё. Бачаи кадом азизи ту? Ҳа? Бачаи кадом азизӣ? Азизи камазиз. Боф кардидаги. Будавака документота биёр. Туплан? Эй, туплан! Ту барои чӣ қадар зиқӣ? Ҳа? Зиқм охи, зиқм бобе. Маълуме, барои чӣ охи, чӣ гап шудай? Охи чӣ кор кунам? Чӣ кор кунам ки ма бе ӯ наметонам? Эвое, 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 эвое. Ин қадар мушкил будае. Ин рӯзоро бия азово ма пушти сар мекунам. Вой, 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 вой. Намедонам. Агар набоша, ӯ чӣ ҳолат гирифтор мешӣ? Намедонам, да, намедонам. Охи вай ҳаста ки инами, ин вай ҳаста ки инами табиати хуша, инами гулу гулу гулзора, бӯи хуша, охи ман, охи ман ба ҳаму охи зиндаем, охи чӣ кор кунам, ман намедонам. Эҳе, бовар куда, инами як лаҳзае ки агар инами фикр кунӣ ки набошуда, ина шавои дароз, ҳа? Ховум ку? Э, бовар кун, нафас кашида наметавонам, нафас каши инек. Ой, бом бевай нафас кашида наметавонам, э. Мефаҳмам ту туплан ҷон. Ошиқ ба мисоли ҷомаи наврахтай. Чӣ хеле ошиқ? Худат гуфтаси ку бевай нафас кашида наметавонам. Киро гуфтаси? Ман биниме гуфтесам.